рӯза гирифтан аз куҷо шурӯъ шуд? Чӣ касе аввалин бор рӯза гирифт? салом ба туи дӯст ки ҳамин лаҳзаҳо ин видеоро тамошо дорӣ. Ба канали Фурсати Баён хуш омадӣ. Барои дастгирии ман ба канал обуна шавед ва зангулачаро низ фишор диҳед, то ҳеҷ як навори ҷолибамонро аз даст надиҳед. бо нузули ояти 183 сураи Бақара рӯза бар мусалмонон воҷиб шуд ва расули худо Муҳаммад саллаллоҳу ва олиҳи васалам бештари вақт рӯзадор буданд. аммо аввалин нафар ки дар таърихи башар рӯза гирифт ҳазрати одам алайҳиссалом буд ва таърихи рӯза вобаста аст бар омадани одам рӯи замин. бар асоси бархе аз ривоёт аввалин касе ки рӯза гирифт ин одам алайҳиссалом буд. ривоят дар ин бора чунин мегӯяд: ҳангоми одам алайҳиссалом аз меваи дарахти маън карда шуда хӯрд, он мева 30 рӯз дар шикамаш боқӣ монд. аз ин ҷо буд ки худованд ба ҳазрати одам ва насли ӯ 30 рӯз гуруснагӣ ва ташнагиро воҷиб намуд. бо ҳамин далел рӯза ибодати бузурги худовандист ки таърихи он ба пайдоиши ҳазрати одам алайҳиссалом бар замин рост меояд. дар Қуръони Карим низ мехонем: эй касоне ки имон овардаед, рӯза бар шумо воҷиб шуд, ҳамчуноне ки бар пешиниён муқаррар шудааст. имом Боқир алайҳиссалом дар ин бора фармудаанд: ҳамвора дар моҳи Рамазон рӯза воҷиб буд ва ин амал барои анбиёҳо фарз ва барои умматонашон аз рӯи хоҳиш будааст. вале умматони паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу ва олиҳи васалам мавриди лутфи махсуси худо дар баробари анбиё қарор гирифтаанд, яъне бар умматони расули акрам чун анбиёҳо рӯза фарз гардид. марди аз ибни Аббос, муфассири барҷастаи Қуръон, аз чӣ гунагии рӯзаи инсонҳои баргузидаи таърих суол кард. ибни Аббос дар посух гуфт: паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу ва олиҳи васалам фармуданд: беҳтарини рӯза рӯза доштани бародарам Довуд паёнбар аст, ки дар тӯли сол ҳамагӣ як рӯзро рӯза медошт ва як рӯзро ифтор мекард. ҳазрати Сулаймон низ 3 рӯзи аввали моҳ, мобайн ва 3 рӯзи охири ҳар моҳ рӯза медошт. исо ҳамвора рӯзадор буд ва Марьям низ ҳар моҳ 2 рӯзро рӯза ва 2 рӯзро ифтор мекард. мусои калимуллоҳ дар муноҷоти худ бо худо рози бартарии умматони Муҳаммад саллаллоҳу ва олиҳи васаламро бар тамоми умматони дигар ҷӯё шуд. нидо омад ки уммати Муҳаммад саллаллоҳу ва олиҳи васалам ба хотири 10 хислат аз ҷумла рӯзадорӣ дар моҳи мубораки Рамазон бар умматҳои дигар паёнбарон назди ман бартарӣ доранд. мусо боз пурсид: оё кадомеро чун ман гиромӣ доштаӣ? нидо омад: ман бандагоне дар охиру замон дорам ки ононро бо ҳурмати рӯза доштанашон дар моҳи мубораки Рамазон гиромӣ хоҳам дошт. бо ин далелҳо гуфтан мумкин аст ки нафарони рӯзадор назди офаридгорашон чӣ қадар мартабаи баландиро сазовор буданд. ин буд видеои имрӯзаи мо ки аз канали худатон Фурсати Баён дидан кардед. ба канал обуна шуда ин видеоро ба дӯстонатон бифиристед, то савобу подошеро соҳиб шавед. то видеоҳои баъдӣ худо мададгори шумо.